салом ба якояки бинандагони вафодори радиои озодӣ сархати рӯйдодҳоз пешкаши шумо имрӯз ҳжд январ аз сухтор дар яке аз масчидҳои ҳисор мегӯем қазоқистон тартиби вуруд барои муҳоҷиронро сахттар кард боздошти ду мард дар қирғизистон ки аз тоҷикистон ҳашиш интиқол медоданд доситони панҷаке нисбати худкушии як корманди идораи давлатӣ тафтишоти пешакиро оғоз намудааст нимашаби имрӯз дар деҳаи чаманистони ҳисор масҷиди панҷвақта ба коми оташ рафтааст сокинон дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд сухтор соати дувозди шаб ба амал омада масҷидро комилан нобуд кард дар ин ҳодиса касе осеб надидааст тибқи яке аз фарзияҳо сухтор аз фарши гарми масҷид сарзадааст ба қавли ҳамсуҳбатони мо масҷиди мазкур беш аз дус панҷо нафар намозгузор дошт мақомот дар ин бора маълумоте нашр накарданд дар ҳамин ҳол гуфта мешавад дар пайи сухтор истифода аз фарши гарм ё тёпли пол дар масиди кишвар манъ шудааст эмомхатиби масҷиди ҷомеи шомансури ноҳияи шомансури душанбе қабл аз намози зуҳр дар ин бора намозгузоронро огоҳ кард ӯ аз намозгузорон хоҳиш намуд ки аз ин ба баъд бо либосҳои ғафз ба масҷид биёянд вале масъулини кумитаи дини тоҷикистон гуфтанд ки аз чунин тасмим хабар надоранд ва мавзӯро баъдан тавзеҳ медиҳанд қазоқистон қоидаҳои вуруд ва будубоши муҳоҷирон аз ҷумла шаҳрвандони кишварҳои узви иттиҳоди иқтисодии аврусиё ва рӯзҳо дар ин кишварро сахттар намуд бар асоси тартиби нав ки аз бу январ эътибор пайдо мекунад дар давоми саҳаштод рӯз муҳлати умуми иқомати онҳо дар қазоқистон набояд аз навд рӯз зиёд бошад қаблан дар ин ҷумҳурӣ ба истилоъ визарон яъне убури марзи давлатӣ барои дароз кардани будубоши қонунӣ амал мекард ба шарофати ин муҳоҷироне ки муҳлати ҳузурашон дар кишвар ба охир мерасид метавонистанд қазоқистонро тарк карда худи ҳамон рӯз аз нав баргарданд акнун чунин қоида нест ва дар сурати риоя накардани қонун шаҳрванди хориҷӣ дар сафари навбатӣ ба кишвар роҳ дода намешавад ин маҳдудият ба онҳое ки иҷозаи иқомати муваққатӣ доранд дахл надорад тағйир дар қоидаҳои муҳоҷират ба хотири таъмини назорат аз болои вуруди муҳоҷирон ба кишвар ва ҳамчунин мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ пешниҳод шудааст вазорати умури дохилии қирғизистон аз боздошти ду узви гурӯҳи ҷиноие хабар додааст ки гӯё аз тоҷикистон ба он кишвар маводи мухаддир интиқол медоданд хадамоти матбуотии вазорат мегӯяд аз боздоштшудаҳо беш аз двд кило ҳашиш мусодира шудааст дар иттилоия омадааст ки шоми рӯзи сезду январ дар назди яке аз масчидҳои ноҳияи соқулуқи вилояти чӯй ҳангоми кӯшиши фурӯши ҳашиш ду мард дастгир карда шуданд ин ду нафар паҷочр ва п8 сол дошта мехостанд д кило ва 70 грамм ҳашишро фурӯшанд яке аз онҳо ҳамчун узви гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ дар қайд будааст бо шиддат гирифтани ҳамлаҳои русия дар шарқи украина фармондеҳони баландпояи амрико ва украина дар як маҳалли махфӣ дар лаҳистон мулоқот карданд ҳукумати украина аз кишварҳои ғарбӣ мехоҳад барои муқовимат ба ҳамлаҳои русия ба киев кӯмаки низомии бештар бирасонанд як сухангӯи артиши амрико гуфт ки марк миллей сардори ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи амрико бо генерал валери жалюзни сарфармондеҳи нирӯҳои мусаллаҳи украина дар як пойгоҳи низомии наздик дар марзи лаҳистону украина гуфтугӯ карданд мулоқот дар замоне сурат гирифт ки нирӯҳои русия ҳамлаву мушакборони шаҳрҳои украина бахусус дар шарқи онро зиёд карданд рӯзи ҳабдаҳуми январ ҳафтзиндониро дар вилояти қандаҳори афғонистон бо гуноҳи ҳамҷинсгароӣ ва дуздӣ дар мазҳари ом шалоқ заданд додгоҳи олии толибон гуфт ҳамаи онҳоро дар майдони варзишии аҳмадшоҳӣ ҷазо доданд ва ҷараёни шалоқзаниро мақомоту сокинони маҳал тамошо карданд ҳоҷи зайд сухангӯи раиси вилояти қандаҳор гуфт ки ҳар яке аз ин афрод аз си панҷ то сиву нӯ шалоқ хӯрданд طالبان بعدی تصرف حکومت افغانستان در ماه اوگوست سال 2022 قتل و و دادن محکومان در پیش چشم مردم رو از سر گرفتند هرچند جامعه بین‌الملل از آنها خواسته است که از این کار دست بکشند доситонии шаҳри панҷакент тафтиши сабабҳои худкуши иқтисоддони раёсати ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақаи шаҳри панҷакентро оғоз кардааст асад мардонови панҷонӯсола рӯзи зда январ дар манзили зисташ худро ба доровехт як манбаъ аз доситонии шаҳри панҷакент ба радиои озодӣ гуфт пас аз тафтишоти шӯъбаи корҳои дохилӣ ва пешниҳоди ҳуҷҷатҳо муфаттишон ба таҳқиқи ҳодиса шурӯъ карданд як манбаъ дар ҳукумати шаҳри панҷакент рӯзи шондау январ ба радии озодӣ гуфт мардонов баъдаз санҷиш ва бозпурсии маъмурони мубориза бо фасод даст ба худкушӣ задааст бино ба маълумоти оҷонсии омори назди президенти тоҷикистон дар соли 2022 ҳудуди 1 млли00 сайҳёҳи хориҷӣ аз тоҷикистон дидан карданд ки ин рақам нисбат ба соли 2021 34 баробар зиёд мебошад дар маҷмӯъ шумораи шаҳрвандони хориҷӣ ки соли гузашта бо мақсадҳои гуногун ба тоҷикистон омаданд қариб 1 млл20000 нафарро ташкил додааст тақрибан 97 дарсади сайёҳон аз ду кишвар ӯзбекистон ва русия буданд ҳукумати тоҷикистон дар солҳои ахир талош дорад даромад аз бахши ҷаҳонгардиро бештар кунад барои ин ба соҳаи туризм ё сайёҳӣ чанд имтиёз дода шуд ва солҳои ахир теъдоди ширкатҳои ҷаҳонгардӣ ҳам зиёд шудааст бинандагони азиз ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асори хориҷӣ дар тоҷикистон имрӯз 18 январ тибқи нишондоди бонки милли қурби рубли русӣ бетайир боқӣ монда 1зр рубл бар ивази 48 сомонӣ пешниҳод мешавад я доллар1 сомонив 25 диам ва я евро сомониву 1 дирам арзиш дорад дӯстони азиз сархати рӯйдодҳоро тамошо кардед дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем ман шуморо дар он барнома низ мунтазир хоҳам буд рози хоб зошта бошед